барои бисёре аз ин ҳунармандони ҷавон дар фаъолияти корияшон имрӯз рӯзи таърихӣ аст, зеро якумин маротиба мешавад ки рӯи саҳнаи калон баромад намудаву малакаашонро ба бинандагони зиёд ки аксарашон ҳунармандони касбӣ аз саросари тоҷикистонанд нишон медиҳанд. дар баробари муаррифии чеҳраҳои нави нақшофар ҳамчунин театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавони шаҳри хуҷанд ба паростӯи имсола аввалин кори мустақилонаи коргардонии Теймурҷон Султоновро овард. ҳамагии ин навовариёро бо саҳнаи гулҳои паси панҷара ба ҳакамони фестивал театри мазкур ба намоиш гузошт ва малака маҳорати онҳоеро ба бинандагон нишон дод ки диду нигоҳ ва шаклу шеваи пешниҳодашон наву мутобиқ ба хостаҳои тамошобинони имрӯза аст. намоишнома бениҳоят тарбиявӣ барои ҳозири замони мо бениҳоят лозим. барои ҳамин режиссёри намоишнома алоши фарҳанги ҷумҳурияи Тоҷикистон Теймурҷон Султонов ба қадри имкон ҳаракат кард ки аз ҳамин намоишнома як чиз ба даст орем. барои ҳамин ин намоишнома дар фестивали рилати сухт дар театри камоли хуҷандӣ 3 ноябри 2022 сол якумин бор намоиш дода шуд ва мо дар он ҷо ҷои 3-ро ишғол кардем. гулҳои паси панҷара ки ба қалами озарахш тааллуқ дорад зиндагии ҷавонону оилаҳоеро рӯи саҳна гузошт ки бо мушкилоти зиёди рӯзгор дар рӯбарӯ қарор гирифтанд ва ин имтиҳон онҳоро то паси панҷараи маҳбас ҳам овард. басомад накардан ба шикасту рехт ва ё роҳ додан ба иштибоҳ бошад ки чандин ҷавонро ҳам тақдир кардаву чун ҷинояткор ба ҷомеа муаррифӣ кардааст. интихоби ин мавзӯъро аҳли хеле муҳиму актуалӣ медонанд, зеро он метавонад барои бисёриҳо роҳи дурусти гузаштан аз монеаҳои рӯзгорро омӯзонад. ба хотири наздиктар намудани намоишнома ба бинанда иҷрои он бо назар дошти тамоми нозукиҳо хусусан дар самти интихоби ороиши саҳна, мусиқӣ ва сару либоси саҳнавӣ сомон дода шуд ва барои сабқати имсолаи парасту ин намоишнома ва ҳамагии ҳунармандони он як бозёфти дигару нав ҳам буд.